Сразу уверенно бро хода михел. Фаҳмидӣ? Агар тарсида хоне ки ту бой додӣ бой метӣ. Рустам Бегалиев бо чунин тавсияҳо ҳар бор писарашро рӯҳбаланд мекунад. Пеш аз барномаҳо занг безанам, ӯро рӯҳбаланд мекунам, мегӯям ту метавонӣ, ту бояд ки пирӯз шавӣ ва ҳамин хел мешавад. Даниел Рустамов, писари акнун шинохтаи ин сокини Душанбе, дар остои озмуни пуртарафдори шабакаи аввали Русия «Голос» қарор дорад. ӯ 3 даври озмунро пушти сар кард ва аввалин ҷавони тоҷике шуд, ки то ба даври ниманиҳоии ин лоиҳа расид. Ин даври навбатӣ ки рӯзи ҷумъа мешавад, мо ҳам мунтазир ҳастем ки ӯ дар он ҷо пирӯз шавад. Падару модар дар Тоҷикистон бесаброна интизори даври навбатии озмунанд. ҳар баромади ӯро байни худ таҳлилу баҳогузорӣ мекунанд. Зӯртар амун вай Лейла худ Лейла баъдам охиронаш манда бисёр вай шуд. Боварӣ бояд чӣ баромад, шеър хонд, ҳамроҳи тамошобинон вай дошт, мулоқот дошт. Даниели 23 соларо дар Тоҷикистон аксарият тавассути ҳунарнамоияш дар лоиҳаи маъруфи мусиқавии телевизионҳои Украина ва Русия шинохтанд. ӯ бештар бо забони англисӣ суруд мехонад ва ба гуфтаи волидон нахустин оҳангаш ҳам дар як озмуни мактабӣ бо забони англисӣ буд. бачаи шух буд. Ҳамин чӣ гӯем дар як ҷо намешишт. Бисёр ҳамин чӣ рафту омаду бисёр бозӣ зиёд дӯст доштам. Як нақша додан. Нақше ки бояд онҷо як овозхонӣ мекард ба забони англисӣ. Чун мактаби англисӣ буд, аз ин сабаб аз ҳамон ҷо ин гӯё ки шурӯъ шуд ҳамин чиз. Даниел Рустамов дар хонаводаи пизишк дар Душанбе ба дунё омадааст. Падар мехост Даниел табиб ё муҳандис шавад, аммо нақшаҳои писар дигар буд. Пас аз хатми мактаби миёна, Даниел як муддат дарси рақс омӯхт ва бо таъсиси як гурӯҳ дар тарабхонае дар Душанбе овозхонӣ мекард. ҳоло донишҷӯи донишгоҳи давлатии ҳунарҳои зебои Москав аст. хело сахт кӯшиш карда ва тайёриҳои сахти истода ҳастем ва хело ҳам иштирокчиҳои боистеъдод ва хело қаҳвӣ ҳастанд. барои пирӯзӣ дар ин озмун Даниел бештар аз мардуме миннатдор аст, ки дар Тоҷикистон ва берун аз он барояш овоз доданд. дастгириро аз шабакаҳои фейсбук ман хело эҳсос мекунам аз ҳамватанони худам, барои он ки бисёр менависанд ба ман ва дастгирӣ мекунанд. Ин хело ҳам фахр мекунанд ва ман ҳам хело фахр мекунам ки ин рақам ҳамватанони хуб дорам. дар Тоҷикистон ҳоло бисёриҳо аз талошҳои Даниел пайгирӣ доранд. бархе аз сокинон ҳам барои ғолибияти ӯ иқдомҳои ҷолибе роҳандозӣ карданд. Аъзам Аҳруллоев мегӯяд тасмим дорад барои ӯ як пойафзоли арзишманде аз чарми тоза омода ва тақдим кунад. пойафзоле ки мо кардага ҳастем аз чарми бисёр ҳам олӣ сохта шудааст ва мақсад дорем ки ба ин пойафзол тамға гузорем, тамғаи тиллоӣ, то ки як тӯҳфаи арзонда гардад. мусиқашиносон ҳам мегӯянд ширкати ҷавонони санъаткор дар чунин озмунҳои хориҷ аз кишвар барои Тоҷикистон пураҳамият аст. овози ӯ гӯем ба сурудҳои хориҷи аврупоӣ дуруст мегирад ва ин чиз ба фикрам ки наздик аст ба русҳо. ин чизро қабул намуданд. озмуни «Голос» бояд аввали моҳи январ ҷамъбаст шавад. Даниел ҳам аз тоҷикони Тоҷикистону дунё ҳоло ҳамин умедро дорад, ки дар даври навбатӣ ӯро дастгирӣ хоҳанд кард. ҳадафи ман дар ин озмун ҳамон аст, ки ман бояд Тоҷикистонамро ва шаҳри дӯстдоштаи худро Душанберо ба пеш барам ва дар дигар саҳнаҳои баланду калон муаррифӣ кунам.